Ба шоҳ Офаридун яке нома кард, зи неку бади рӯзгори набард. Нахуст аз ҷаҳон офарин кард ёд, худованди хубию покию дод. Сипос аз ҷаҳондори фарёдрас, нагирад ба сахтӣ ҷузу даст кас, ки ӯ раҳнамой асту ҳам дилкушой, ки ҷовид бошад ҳамеша ба ҷой. Дигар офарин бар Фаридуни бурз, худованди тоҷу худованди гурз. Ҳамаш доду ҳам дину ҳам фарраҳӣ, ҳамаш тоҷу ҳам тахти шоҳаншаҳӣ. Ҳама ростӣ рост аз бахти ӯст, ҳама фарру зебоӣ аз тахти ӯст. Расидам ба хубӣ ба Турон замин, сипаҳ баркашидему ҷустем кин. Се ҷанги гарон карда шуд дар 2 рӯз, чӣ дар шаб, чӣ бо хури гетӣ фурӯз. Аз эшон шабехуну аз мо камин, кашидему ҷустем ҳар гуна кин. Шунидам ки сози шабехун гирифт, зи бечорагӣ роҳи афсун гирифт. Камин сохтам дар паси пушти ӯй, намондам ба ҷуз бод дар мушти ӯй. Якояк чу аз ҷанг баргошт рӯй, паяндар гирифтам, расидам ба дӯй. Ба хафтонш бар найза бигзоштам, чу бод аз сари зинш бардоштам. Биафкандамаш чун яке аждаҳо, буридам сараш зон тани бебаҳо. Чунон чун сари Эраҷи шаҳрёр, ба тобути зар андар афканд хор. Фиристодам инак ба назди ниё, бисозам кунун салмро кимиё. Бар ӯ бар набахшуду шармаш надошт, ҷаҳонофаринам бар ӯ баргумошт. Раҳондам зи тан ҳамчунон ҷони ӯй, ки вайрон кунам кишвару хони ӯй. Ба нома дарун чун ҳама кард ёд, ҳаюне барафканд чун тундбод. Фиристода омад рухе пур зи шарм, ду чашм аз Фаридун пур аз оби гарм, ки чун бурд хоҳад сари шоҳи Чин, бурида бари шоҳи Эрон замин. Ки фарзанд ҳарчанд печад зи дин, бисӯзад ба маргаш падар ҳамчунин. Гунаҳ бас гарон буд, пӯзиш набурд, ва дигар ки кинхоҳ нав буду гурд. Биомад фиристодаи шӯхрӯй, сари тур бинҳод дар пеши ӯй. Фаридуни шаҳ бар Манучеҳр бар ҳаме офарин хост аз додгар.